салом мардуми хайрхоҳи тоҷик. Ман модари Иброҳим 5 сола мебошам. Писари ман ба бемории майнаи сар гирифтор аст. Дар ин 5 сол мо ҳама дороиамонро сарф кардем, онро табобат кардем. Аз шумо хоҳиш менамоям, ки барои табобати писари ман бетараф набошед, то ки ба то хезонем. Ин Иброҳим мешита метавонад, мехеста метавонад, ҳама вақт дар якҷои хоб аст. аз шумо хоҳиш менам, ки бетараф набошед. Пешакӣ раҳмат ба одамое ки кӯмак мекунанд. Агар кӯмакам карда натавонистед, дар ҳаққи фарзанди ман дуо кунед.